дуруд тамошобинони иззатманд, инак боз мо ва шумо ба дидори ҳам расидем дар рӯзнома озмуни телевизионии Зебосанам 2019. гуфтам ба маврид аст ки мавсими дуюми Зебосанам 2019 низ дар марҳилаи анҷомёбист ва рақобат байни гулдухтарони мо хеле тезу тунд ҷараён дорад ва ҳар як иштирокчӣ кӯшиш менамояд ки шоҳҷоизаро ба даст биёрад. ҳар нафаре ки аз 25 то 31 декабр аз маркази ҷавоҳироти тоҷи кристалл ба маблағи зиёда аз 199 сомонӣ маснуот харидорӣ менамояд, соҳиби занҷира ва овезаи нуқрагин мегардад ва ҳар нафаре ки зиёда аз 1999 сомонӣ маснуот харидорӣ менамояд, соҳиби занҷира ва овезаи тиллогин мегардад. ҳар як бону сазовори шоҳбону будан аст. тоҷи кристалл, шукӯҳи дастрас. дар барномаозмуни телевизионии Зебосанам 2019 қисми зиёди иштирокчиён куртаи чаканро ба бар менамуданд ва дар ин барнома Ширинмо аз ноҳияи Фархор тавонист ки дар бораи таъриху пайдоиш, дар бораи нақшу нигори куртаи чакан ба аъзоёни ҳакамон ва ҳамзамон ба иштирокчиён маълумоти дуруст бидиҳад. бояд қайд намуд ки чакани аввалин ва қадимтарин дар ноҳияи Фархор ёфт шуда аст ки ин аз таърихи қадима ва фарҳанги воло доштани мардуми Фархорзамин дарак медиҳад. бахши ҳозирҷавобӣ. дар ин бахш иштирокчиёни мо на он қадар фаъол буданд ва танҳо ба 1-2 суол тавонистанд ки посухи дуруст гардонанд ва қайд карда муайяд аст ки иштирокчиён дар ин бахш холҳои мусовиро ба даст оварданд. рост аст ё ин ки не? бале дуруст аст. нодуруст ҷавобата. рост аст. қариб наздик. параллелипед чанд кунҷ дорад? 3 кунҷ. нодуруст. 8 кунҷ дорад. нодуруст. 4 кунҷ дорад. нодуруст. гӯяд ки он чӣ ном дорад? нил. нодуруст. духтароне ки дар нашрҳои дигар буданд мо хело фаъол буданд. фосилаи вақт ки ба як даври гардиши замин дар гирди офтоб баробар аст чӣ ном дорад? гардиши солонаи сол. бале, дар кадом материк ё қитъа умуман дарё нест? маромад фазилатмоҳ. антарктида. дуруст. бахши дузандагӣ. ин бахш хоси ҳар як Зебосанам аст ва ҳар як зебосани мо кӯшиш мекард ки ин шартро бехато ба анҷом расонад ва аз байни инҳо бошад рӯино чусту чолокии худро аз даст надода тавонист ки бехато ин шартро аввалин шуда ба итмом расонад. پنج تنگه تیلا رویانه حکیمه میباشند چونکه هم خیلی مانند و خیلی کارشان تازه. яке аз ҳунарҳое ки хоси гулдухтари тоҷик аст ин омода намудани хӯриш мебошад. чун дар барномаи мо ин ҳунар ҷой дошт ва дар байни 7 иштирокчӣ сарвиноз ва боз ҳам рӯино тавонистанд ки аз байни дигар иштирокчиён ҷусту чолокии худро аз даст надиҳанд ва соҳиби тангаҳои тиллоӣ бештар гарданд. ки соҳиби 5 тангаи тилло мегардад аз мобайни иштирокчиён? маромад. рӯино 5 тангаи тилло ба сарвинос 4 тангаи тилло дода шавад. тамошобинони иззатманд мо дар барнома доштем Зебосанами ҳунарманд, Зебосанами овозхон, Зебосанами электрик ва ин навбат бошад Зебосанами варзишгар ки зиёда аз 10 сол мешавад дар риштаи теквандо тамрин менамояд ва дар якчанд озмунҳои байнидавлатӣ низ иштирок намуда сазовори номи баланд гардааст ва қайд карда маврид аст ки дар бахши ҷасорат ва нотарсӣ низ соҳиба ҳамон нотарсии худро нишон дода тавонист ки ҳамон калтакеласро як су гузошта тангаҳои тиллоиро аз дохили шиша бигирад.
احسان. دوستان عزیز اینک رسیدیم به بخش آزاد. من در یک چیز حیران میشم، نمیدونم برای چی قسم زیادی از اشتراکچیان ما که از شهری پنجکن در این آزمون شرکت می‌ورزند بیشتر هنری سرایندگی خود را نشان میدن. سرویناز از شهری پنجکن توانست که هنری سرایندگی خود را بهر هر یک ما و شما نشان دهد. واقعا هم استعدادی ناتکرار داشت و همزمان در برابر سرویناز دلنازه از شهر خوجند چنان ماهرانه رقص نمود، چنان نازکانه رقص نمود که و ما فکر کردیم که او در یگان انسامبل دعوتی فعالیت می‌نماید، ولی در اصل چنین نبوده است. به روی تو خورشید جهان سوز مباد، هم به تو چراغی عالم افروز مباد، با وصل تو کس چو من بدآموز مباد، روزی که تو را نبینم آن روز مباد. غزل و سرا مستانه عالم شود دیوانه، بی لحظتی گفتاره دنیای دل ویرانه، عشقی جوان روانه یارم چرا بی غمی، عشقی جوان روانه یارم چرا بی غمی، مثلی بهار و خزان فصل عمری آدمی. تماشابینان عزتمند، اینجا رسیدیم به فرجام روزنامه آزمون تلویزیونی زیباسانم 2019. برنامه مذکور میتوانید روز یکشنبه طریق تلویزیونی موسیقی تاجیکستان شهنواز ساعت رسا 19 تماشا نمایید. با شما بودم من شبنم آزاده. تا روزنامه های بعدی خیر.